فصل خرمگیز چشمان را صفا پرتوی حسن تو می فارد به من دوست دارم بیشه زرین قبا این طبیعت با همه باغ و چمن. در حقیقت وقتی که کس به ممنوعگاه دولتی طبیعی دشت جوم می رود از تیراموح زرین آن حلاوت برداشته بی اختیار این مصرع‌های شاعر بزرگیروز پوشکین را به خاطر می آورد. عالم نباتات ممنوعگاه دولتی طبیعی دشت جوم چنان بوی و رنگین است که در آن قریب تمام نمود رستنی ها می رویند، اما خصوصیت خاص ممنوعگاه از دیگر منطقه های کشورمان در آن است که در این موضع دوردست رستنی های به مثل انار یابایی، انجیر یابایی که تنها خاص همین موضع است در طبیعت یابایی دیگر منطقه ها دیده نمی شوند. از این رو طبیعت این ممنوعگاه را باز هم زیباتر و دقت جلب کننده می نموید. ба ғайр аз олами бою зебои набототаш дар мамнуъгоҳи давлатии табиии дашти ҷум бузи пармашохи морхӯр ки бо номи шоҳи кӯҳзор ном бурда мешавад, гӯсфанди кӯҳии низ ки хози ин минтақаи кӯҳистони диёрамон мебошад, дар дигар минтақаҳои тоҷикистон аҳён ба назар мерасад. мамнуъгоҳи давлатии табиии дашти ҷум соли 1983 баҳри ҳимоя ва ҳифз намудани саршумори бузи пармашохи морхӯр ва гӯсфанди кӯҳӣ дар миёни баландкӯҳҳои дарбоз дар масоҳати 19,7 гектар ташкил шудааст ки диққати оламиёнро ба худ ҷалб намудааст. асоси олами набототи мамнуъгоҳи дашти ҷумро аз баландии 800 то 1200 метр аз сатҳи баҳр ин дарахтони анҷири ёбоӣ, анори ёбоӣ, писта, шулаш, газ ва настаран ташкил намуда дар баландии 1200 то 2200 метр аз сатҳи баҳр бошад дарахтони арча ва сафедор фаро гирифтааст. мамнуъгоҳи давлатии табиии дашти ҷум бо табиати бою рангинаш машҳур аст. кам маконе ёфт мешавад ки дар он ҳайвоноту растаниҳои нодир ба чашм расанду аз ҷониби давлату ҳукумат ҳифз карда шаванд. ба ғайр аз бузи пармашохи морхӯр ва гӯсфанди кӯҳӣ дар ин мамнуъгоҳ паланги барфӣ, силовсин, умум, тазавр, қоб, шоҳин ва бисёри дигар ҳайвонот умр ба сар мебаранд ки дар китоби сурх дохил гардидаанд. дар мамнуъгоҳи дашти 39 намуди ширхӯрон, 139 намуди паррандагон, 5 намуди моҳиҳо ва 2 намуди обхокиҳо зиндагӣ мекунанд. дар мамнуъгоҳи дашти ҷум 17 намуди ҳайвонотҳои нодир аз ҷумла бузи пармашох, гӯсфанди кӯҳӣ, бабри барфӣ, хирси маълав ва дигар ҳайвонотҳо зиндагӣ мекунанд. аз тарафи коркунони илмӣ дар мамнуъгоҳ тарзи ҳаёт ба сарбарии ҳайвонотҳои бузи пармашох ва дигар ҳайвонотҳоро меомӯзанд. аз ҷумла бисёртар мо дар бораи бузи пармашох кор ва ҳаётгузаронро омӯхта истодаем. саршумори бузи пармашох 485 то 500 сар расидааст. аз давраи ташкилётиаш бошад дар он вақт ҳамагӣ 20 сар бузи пармашох мавҷуд буд. имрӯз бошад шумораи ин ҳайвони нодир бениҳоят зиёд гардааст.
оби ниёв аз саршавии деҳаи Дашти Чум шурӯъ шуда, ҳар касе ба ин мамнуъгоҳ сафар менамояд, ҳатман ин дарёча ҳамсафараш мешавад. яке аз ҷойҳои муқаддас ва тамошобоби мамнуъгоҳи давлатии табиии Дашти Чум ин оромгоҳи хоҷа Ёр Муҳаммади Валӣ, яке аз уламои ислом ки дар қарнҳои 16-17 умр ба сар бурдааст, ки аз зиёрат ва тамошои он кас бо санъати баланди меъмории мардуми тоҷик ошно мегардад. чашмаи оби бузак ки дар канори руди ниёв ҷойгир аст, барои табобати озах давои хуб буда, пас аз 2-3 маротиба шустушӯй онро нест менамояд. мамнуъгоҳи давлатии табиии Дашти Чум макони тамошобоб буда, танҳо касро лозим меояд ки монеаҳоеро аз сар гузаронад. аввалин мушкилоте ки сайёҳон ва худи мардуми маҳаллӣ ва кормандони мамнуъгоҳ ба он рӯбарӯ мешаванд, ин муомилаи пасти марзбонон ва набудани роҳи ҳамвор мебошад. дуюм масъала, ба гуфти масъулини соҳа, ин боз ҳам боло бардоштани маърифати меҳмоннавозии мардуми ин гӯшаи диёр аст. сеюм мушкилот, ин набудани меҳмонхонаҳои саҳроӣ ва дар ниҳоят ҷудо намудани минтақаи озоди дохилӣ, роҳи махсус ба сӯи мамнуъгоҳ барои рафту омади сайёҳон аз тарафи марзбонон монеа намешавад. проблемаи асосии мамнуъгоҳи давлатии табиии Дашти Чум ин надоштани минтақаи муҳофизатӣ, яъне ки буферӣ ва ба мақсади афзоиш додани бузи нахчири пармашох дар оянда як парваришгоҳи бузи пармашох сохта ба истифода бояд буда мешуд. инам бо нарасидани маблағ дар масоати 5 гектар ташкил шуда истодааст. инам бошад як 30% вай корҳои сохтмониш ба анҷом расидааст. дар мамнуъгоҳи давлатии табиии Дашти Чум барои шахсоне ки қобилияти ба кӯҳ баромаданро надоранд, парваришгоҳи тазавр амал дорад ки дар он тазаври сохти амрикоӣ нигоҳубин мешавад. ин парваришгоҳ ҳам барои сайёҳон ва ҳам барои зиёд намудани саршумори ин паррандаи нодир нақши мусбии калонеро иҷро менамояд. ғайр аз парваришгоҳи тазавр, чуноне ки дида истодаед, боз дар ҳудуди 5 гектар парваришгоҳ барои зиёд намудани бузи пармашохи морхӯр ва гӯсфанди кӯҳӣ сохтмонаш дар арафаи анҷомёбист. инсон табиатан санъаткор аст. ӯ дар ҳар ҷое ки набошад, ба куҷое ки наравад, дар зиндагии худ зебогиеро дохил менамояд. аз тамошо ва шиносоӣ бо олами ёбоии мамнуъгоҳи давлатии табиии Дашти Чум кас як хотироти хуби такрорнашавандаеро дар ҳаёти худ боқӣ мегузорад, чунки ҳайвоноти нодир бо номи пармашохро дар ҳар куҷо вохӯрдан насиби кас намегардад.